оё медонед ки 80% одамоне ки дар лотерея миллионҳо доллар мебуранд, пас аз чанд сол боз ба ҳолати пешинаи камбағалии худ бармегарданд? пул дар дастони онҳо пайдо шуд, вале дар зеҳни онҳо не. имрӯз мо пардаро аз болои бузургтарин сирри аср мебардорем: психологияи пул. мағзи сари шумо мисли компютер аст. агар дар он барномаи пул бад аст ё сарватмандон баданд насб шуда бошад, шумо ҳеҷ гоҳ бой намешавед. мо бо ин вирусҳои зеҳнӣ калон шудем. шумо мехоҳед пул ёбед, вале мағзи сари шумо роҳҳои сарф кардани онро меҷӯяд, то шуморо аз хатари сарват муҳофизат кунад. иваз кардани ин барнома қадами аввалини шумо ба роҳи нав аст. бузургтарин хатои одамони камбағал дар чист? онҳо пул меёбанд, то пассив харанд. пассив чизҳое ки фақат пули онҳоро мехӯрад: мошини гарон, телефони охирин, либоси брендӣ. сарватмандон бошанд, аввал актив месозанд. актив чизест ки ба киссаи шумо пул меорад, ҳатто вақте ки шумо хоб ҳастед. шумо ба он андоза пул мегиред ки ба ҷомеа арзиш пешниҳод мекунед. агар кори шуморо ҳама тавонанд, музди шумо кам мемонад. пул ин инъикоси фоидаи шумо ба дигарон аст. ба ҷои пурсидани ман аз куҷо пул ёбам, бипурсед: ман чӣ гуна метавонам мушкили ҳазорон нафарро ҳал кунам? сарват мисли дарахт аст. шумо наметавонед тухмро имрӯз коред ва фардо меваашро интизор шавед. аксарият дар нимароҳ таслим мешаванд. психологияи сарват ин қобилияти интизор шудан ва таваккал кардан аст. аз хато натарсед. хато ин танҳо дарсест ки шумо барои муваффақият мепардозед. дӯстон, ин видео танҳо оғоз буд. агар ин матлаб ба шумо кӯмак кард, дар комент нависед: ман омодаам. ба канал обуна шавед, то мо ҳар рӯз якҷоя 1% беҳтар шавем.